ассалому алайкум азиз, инза саломат. Хонобод сарбаланд бошед. аз Абу Ҳурайра радиаллоҳу анҳу ҳадис ривоят шудааст ки пайғамбар салам мефармоянд ки шаби ҷумъаро дар байни дигар шабҳо чӣ накунед, ҷудо карда фақат шаби ҷумъаро ибодат накунед ва аз рӯзҳои ҳафта рӯзи ҷумъаро барои рӯза ҷудо накунед. Яъне ки як рӯзи ҷумъа худашро танҳо рӯза гирифтан маън аст, аммо агар рӯзи ҷумъаро бо рӯзи шанбе, якшанбе, душанбе рӯза гирем, дигар рӯзҳоро илова карда рӯза гирем мумкин аст. ё ин ки пеш аз рӯзи ҷумъа сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе рӯза гирем ва ҷумъаро бо ҳамроҳӣ гирем мумкин аст, ки яката рӯзи ҷумъаро то рӯза гирифтан мумкин нест. дар нисбати намози шаб, яъне ки шаби ҷумъа касе ки агар ки намози таҳаҷҷуд хонад, ба рӯзи ҷумъа қод намекунад ки барои намози ҷумъа рафтан. Барои ҳамин рӯзи ҷумъаро мегӯяд ҷудо накунед барои ибодатон, хусус нагардонед мегӯяд. Мешавад ки мисол ки дигар рӯзҳоро намоз хонанд, мисол таҳаҷҷуд, шаби ҷумъара мисол ки танҳо интихоб накунанд барои таҳаҷҷуд, дигар рӯзҳоро интихоб кунанд, ки ҷумъаро бо ҳамроҳиш, ё ки ҷумъаро мисол ки монанд, шаби таҳаҷҷуд нахонанд, то ин ки рӯзи ҷумъа қувват кунанд барои чӣ? Намози ҷумъа рафтан. Ин ҳадис аз имом Муслим ривоят шудааст. Миннат дорам аз шумо. Подписаться, лайк ва поделиться фаромӯш накунед.